Салом алейкум тамошобинон ва ҳаводорони канали мо. Имрӯз мо қарор дорем дар бозори шашум дарвоза. Вақте ки медурем, сразу тарафи дасти рост мегардем. Инҷода чизои оригинал якта дукон аст. Ё бародарам ра гап зан, ё ай размер чанд то чанда? А 1XL то 5XL. Качествоашон беҳад зур буда. Сета расцветкашон будааст. Ва дараҷаи олии нас качествоашон ва дарозтара. Размершон як бор дига такрор кард. Чанд? То 5XL. Ана ёш турецкиян, турецкий нархшон 650 сомон. Ина чанд намуд дора? Чанд намуд дора? Марҳамат. Шумо бубинед. Ё безрукавкои турецкий. Ира ман нархи донаша гуфтаистам. Бо шумо метавонед ки қати савдогар савдо кунед. Ана ӯ тарафкиш то размери чанда дорӣ? На мех дора ку? Анаиш бо мех дора. То 56 размера дора. Нарх 650 сомон. Турки тоза. Ҳам чизе ки шумо дидестин, турки тоза ҳа. 650 сом дона. Ина бо ҳамун туркиё. Ё палто да дохил мешаванд, ё плаш да? О, куртка, ҳа? Куртка. Пуховик меган ёра? Чи? Пуховик. Ина как нав омадия бор, бори тозай, бори Турция. Наташ. Нехела, нехешам ҳастай. Намарама бини. Нехешам ҳастай. 650 сом. 650 сом. Бо ҳамё инаи остиндоро чанд ай брат? Остиндорош инаёш. 300 сомон. Ёш Хитоя на? Ишки. Не, ина бори Гуанчжоу 300 сомон. Дона то размер чанда дорем? То размери чанда? То 5XL будааст. То 5XL аймон нест. Ина марҳамат касе ки мехоҳ марҳамат гардонад. Ина як чизи новинкае ки мо иҷа дидем, инами курткоам ки куртко ё истеҳсоли куҷо гуфтӣ? Ина ёшам турецкиян. Марҳамат бибинед, ай пуштошонам нишон медиҳем. Ё чандан дона дака турецкиёт? Инами 650 сомона будастанд. Ина касе ки харидор боша, бо ма телефонҳоро мемонем, занг мезанем шумо. Ана инҷа як чизи новинка дидем, ина биё. Ё нархош чанда бра? Ина бо ин чизо хайс чизо будам. Чизо будаст. Ҳамин главный чизе ки ҳаста, ин ҳамиҷода куртко барои шумо марҳамат занг мезанем, мо доставка дорем. Инами расидкошо намева. Инами расидкои ҳамио.